дар маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон мусобиқаи байналмилалӣ оид ба карате киёкушинкай баргузор шуд. Ин тадбири варзишӣ бо ташаббуси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва Федератсияи карате киёкушинкаи мамлакат роҳандозӣ гардида, варзишгарон аз кишварҳои Узбекистону Қазоқистон, Ҳиндустону Эрон ва Афғонистон ширкат варзиданд. дар маросими ифтитоҳи чорабинии мазкур роҳбарияти Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, масъулини Федератсияи карате киёкушинкаи Осиёи Марказӣ, намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ба варзиш ва роҳбарияти Федератсияи карате киёкушинкай, меҳмонону масъулини федератсияҳои кишварҳои хориҷ ширкат намуданд. зимни суханронӣ нахуст меҳмонон аз ташаббусу ғамхориҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти варзиш ёдовар шуда иброз доштанд, ки маҳз таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии мамлакат ба соҳаи варзиш буд, ки имрӯз мо имкони гузарондани чунин мусобиқаҳои байналмилалиро пайдо кардем. ҳамзамон аз созандагиву бунёдкории раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳозирии сухан гуфта, ба миён омадани инфраструктураи муосири варзиширо дар пойтахт хеле саривақтӣ донистанд. гуфта шуд, ки доир кардани чунин мусобиқаҳо дар кишвар аз ҳама ҷиҳат ба рушди варзиш таъсири бузург расонида, роҳи варзишгарони тоҷикро ба майдонҳои болотар ҳамвор мекунад. котиби генералии Федератсияи карате киёкушинкаи Осиёи Марказӣ Сайрамбек Абилкаир аз меҳмондориву сатҳи баргузории чорабинии имрӯза сухан гуфта, ба касбияти варзишгарони тоҷик баҳои баланд дод. ёдвар мешавем, ки Федератсияи карате киёкушинкаи мамлакат ҳамсоли истиқлолияти давлатӣ буда, дар тӯли солҳои фаъолият ба як қатор дастовардҳо ноил гардидааст. ҳамзамон бо роҳандозии мусобиқаҳои байналмилалӣ барои рушди ин ришта масъулин мехоҳанд заминаи бештар гузоранд. дар идома ҳамчун нишони меҳмондории тоҷикона аз ҷониби Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ба меҳмонону намояндагони дастаҳои хориҷ тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. раиси Федератсияи карате киёкушинкаи ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳикматулло Кароматов ба хотири саҳм гузоштан дар рушди варзиши мамлакат ва ҷалби ҷавонону наврасон ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ бо медали ҷашнии 30-солагии Ҳизби Халқи Демократии Ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуд. инчунин сипосномаҳои роҳбарияти Федератсияи карате киёкушинкаи Тоҷикистон низ ба саҳмгузорони ин чорабинӣ тақдим шуд. чун анъана қабл аз шурӯъи рақобатҳо як намоиши варзишӣ аз ҷониби дастпарварони мактаби карате киёкушинкай баҳри меҳмонон нишон дода шуд. дар ин мусобиқаи байналмилалӣ зиёда аз 250 варзишгар мубориза бурда истоданд. ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки дар баробар ин мақсади асосӣ мо пеш аз ҳама дӯстии байни варзишгарон, муайян намудани беҳтарин варзишгарон ва беҳтар намудани дӯстии байни давлатҳо ва рушд додани ин риштаи варзишро дар бар мегиранд. мутобиқ ба нақшаи баргузории мусобиқа рақобатҳо аз рӯи 45 вазн доир гардиданд. барои бисёр аз наврасоне, ки токунун дар мусобиқаҳои бузург ҳунар наозмуданд, беҳтарин фурсат ба миён омад, то бо варзишгарони хориҷ нерӯсанҷӣ карда малакаи бештар касб кунанд. қосимӣ Фарҳод имрӯз нахустин қадамҳои худро ба арсаи мусобиқоти байналмилалӣ мегузорад. ба андешаи Фарҳод, варзиш на танҳо талош барои қаҳрамонист, балки воситаи хубест ҷиҳати солимиву нерӯмандӣ.
Я занимаюсь карате, потому что мне этот спорт очень нравится. Мне этот спорт нравится, потому что благодаря этому спорту я стану сильным. И в этом спорте удары такие, что ими удобно бить сильно. И это лишение самозащиты. Моя главная цель – это стать чемпионом мира. Сегодня я буду выступать и выиграю в бою и стану чемпионом. Мой тренер Хикматулло, он меня хорошо подготовил к этому чемпионату, поэтому я должен в нем выиграть. ҳамин қадамҳои аввал барои Фарҳод дар майдони бузург чандон бобарор анҷом нашуд. ӯ дар рақобати аввалаш аз намояндаи дигари Тоҷикистон шикаст хӯрд. ҳарчанд дақиқаҳои аввали нерӯсанҷӣ ғолибро муайян накард, вале дар дақиқаҳои изофагардида ҳарифи Фарҳод тавонист фаъолии бештар нишон дода пирӯз гардад. дар умум сатҳи ташкиливу муҳити мусобиқа ва паҳлӯҳои мусбии онро котиби генералии Федератсияи карате Киёкушинкаи Осиёи Марказӣ чунин арзёбӣ кард. После развала Советского Союза, с тех времен у нас очень хорошо развивается в Таджикистане данный вид спорта. Во главе Хикматуллой, он у нас на сегодняшний день является в Центральной Азии одним из шиханов, который имеет черный пояс 6-й дан. Это говорится о том, что данный вид спорта развивается и есть мастера, которые могут обучать данного вида спорта. В целом национальная сборная Таджикистана в Центральной Азии неплохие результаты. Также в азиатском регионе. В целом на мировом уровне Центральноазиатский регион очень хорошо развивается. Это также Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, также Киргизия. Эти страны у нас являются одним из лидеров в азиатском и мировом киокушине. Сегодня на татами выиграет только сильнейшие и победит дружба. И желаю нашим всем спортсменам удачи и всему таджикскому народу в развитии данного вида спорта удачи и высших достижений, что в будущем мы вернемся в Душанбе с чемпионатом Азии, где я буду ходатайствовать на международном уровне, чтобы проведение чемпионата Азии в Душанбе. бунёди инфраструктури муосири варзишӣ дар Тоҷикистон имрӯз ба намояндагони федератсияҳои варзишии мамлакат имкон медиҳад, ки чунин мусобиқаҳои сатҳи баландро бештару беҳтар баргузор намоянд ва ба рушди варзиши мамлакат заминаҳои мустаҳкам гузоранд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки таи 10 соли охир шумораи чорабиниҳои байналмилалӣ дар Тоҷикистон то рафт меафзояд. солҳои охир бо пайдо гардидани шароити мусоид дар толонҳои варзишӣ, духтарон ҳам ба сабки карате Киёкушинкай тамрин намуда пайваста дар мусобиқаҳо ширкат мекунанд. имрӯз ҳам ҷуфти духтарон дар мусобиқа бештар буд. خیلی که ما دیدم امروز در این مسابقه خیلی دخترها بیسا بودن. من باوری نداشتم که در این مسابقه اینقدر دخترهای بیسا اشتراک میکنن. ما امیدواریم که آهسته آهسته دخترها بیساتر میشوند و ما با مانند بچه ها پرچم تاجیکستان را بلند میبریم. карате ҷои якумро гирифтам. Бояд ки ҷои якумро гирӣ, бояд кӯшиш кунӣ, гапи мураббиро гӯш кунӣ. меҳнат кунӣ, баъд метавонӣ ҷои якумро бигирӣ. ман имрӯз ба 4 маваши ба 3 маягели ҷои якумро гирифтам ва накаун кардам. мақсад мо ин аст ки мо берун аз ватани худамон равем, ҷои якумро гирем. мо духтарон ҳам метавонем мисли писаро номбардони ватан шавем. طبق ترتیب در این مسابقات نورسان جوانان و کلانسالان حقوق شرکت کردنро داشتند و این روند با ورزشکاران نوکار امکان می‌دهد تا به سطح بلندتر برآیند. از جمهوری اسلامی ایران در این مسابقات 2 نفر ورزشکار سفربر گردیده بودند
که هر دو هم خیلی مهارت عالی نشان دادند. پیروزی اول مبارک باشد و تاجیکستان خوش آمدید. خب چگونه موفق شده در این رقابت؟ حالا به امید خدا و با کمک مربیام شیان پارسایی عزیز و مهندس فتحی تونستم توی مسابقه حاضر شم و به لطف خدا امید خدا بازی اولمو تونستم ببرم و خیلی ممنونم و مردم مهمون نواز تاجیکستان. خیلی از دیروز که ما اومدیم خیلی اوقات خوبی داشتیم و تشکر میکنم ازتون. حریفی تاجیکستانی برای شما چگونه بود؟ حالا از نظر سطح مسابقه که نسبت به ایران مسابقات راحتی بود و در کل زیاد اونجوری که پیش احساس میکردم سخت نبود و خیلی باید زودتر از اینا بازی رو تمام میکردم، ولی خب اگر ما با نتیجه و دستاوردهای ورزشکاران رشته کرате کیوکوشینکای در سبقت‌های جهانی توجه کنیم، آنها از چمپیونات‌های آسیا و جهان و دیگر مسابقه‌های بین‌المللی نتیجه‌های بزرگ را به دست آوردند. این گونه مسابقه‌ها نیز می‌تواند در کشف چهره‌های نو مساعدت فعال کند. امروز ما می‌بینیم که در این مسابقه‌ای که اخیر برگزار می‌گردد سطح ورزشی ورزشکاران بالا رفته ایستاده است و یکی از سببش همین اشتراکی
дигар варзишгарон аз дигар кишварҳо мебошад, ки онҳо вақте ки рақобати ҷиддӣ мегузаронанд, метавонанд ки сатҳи касби худро баланд бардоранд. бале ҳаминро мушоҳида кардан мумкин аст ки солҳои охир варзишгарони мо дар сатҳи ҷаҳонӣ обрӯй доранд, ҳам аз ҷиҳати ширкаташон ва беҳтарин доварҳоам мо дар ин таи чанд сол тарбия кардем, ки онҳо ҳам дар мусобиқаҳои осиё ва ҳам мусобиқаҳои ҷаҳонӣ доварӣ мекунанд. дар умум имрӯз варзишу тарбияи ҷисмонӣ беҳтарин воситаи солимгардонии насли наврас ба ҳисоб рафта, бо дойр кардани мусобиқаҳо метавон шавқу ҳаваси онҳоро ба ин самт бештар кард. дар роҳи болотар ишора кардем, зиёди иштирокчиёни мусобиқаи мазкур бори аввал ба майдон баромада шаҳди пирӯзӣ чашиданд. ман як моҳ машқ мекунам. бори аввал аст ки ман дар мусобиқа варзиш мекунам. ҳозир рақиб узбекро шикаст додам ва хеле хурсанд шудам. ман мехоҳам ки финал равам ва медали тироро гирам. мо наврасон мо хеле хурсандем ки дар ватани худамон ҳамин хел чемпионатҳо баргузор мешавад. ман дар 29 килограмм ду касро шикаст додам. имрӯз мехоҳам ки ба финал бароям, соҳиби медал тиллоӣ шавам. рақобатҳо миёни калонсолон хеле ҷолибу диданӣ сурат гирифт. албатта дар ин синни сол варзишгарон таҷрибаи бештар дошта зарбаҳову усулҳоро дар сатҳи олӣ иҷро мекунанд. дар вазнҳои болоӣ каратечиёни тоҷик бо рақибони худ аз кишварҳои узбекистон, эрон ва ҳиндустон қуввозбоӣ карда пирӯзӣ ба даст оварданд. муҳаммадҷон кураев дар вазни 85 килограмм хеле касбияти баланд нишон дода барои касби медали тилло варзишгари узбекистонро шикаст дод. мунир қурбонмамадов, намояндаи дигари тоҷикистон, дар вазни ҷамъи 90 килограмм дар як рақобати сахту сангин ва тӯлонӣ бар намояндаи эрон ҳусейни шайх пирӯз гардид. سلام عرض میکنم خدمت دوستان تاجیکستان. عرضم به خدمت شما که این سری که اومدیم با دعوت دوستان تاجیکستان، آقا فیروز شیان، سری اولی که اومدیم مسابقات لوکیک بود که دعوتمون کردن اومدیم. این هم دومین باره که میایم. اون سری قبلا بچه‌های کیوکوشین بودن که باشون مسابقه دادیم. این سری هم مسابقات بین‌المللی تاجیکستانه. با این سرعتی که داره کیوکوشین تاجیکستان پیشرفت می‌کنه، چون خیلی تمرین‌های خوبی انجام میدن، تمریناشون رو دیدم، مربیای خوبی دارن، جدیدن آموزش دیدن. با این منوال، با این روال پیشرفتشون خیلی سرعت پیشرفت احتمالاً خیلی زیادی دارن. حالا در آینده اگه همینجوری تمریناشون رو تا الان انجام دادن تو این مدت چند سال، تو این مدت 4-5 سال همینجوری ادامه پیدا کنه، پیشرفت خیلی خوبی حاصل میشه قطعاً. سرفراز наимҷон давлатов, варзишгари дигари мо, натавонист ки али раҷабӣ аз ҷумҳурии исломии эронро ноком кунад. дар ин мубориза маҳорати олии каратечии эронӣ ба хубӣ дида мешуд.
имрӯзҳо бештар аз 2000 ҷавонону наврасон ба сабки карате киёкушинкай дар гӯшаҳои гуногуни ҷумҳурӣ пай машқу тамрин мебошанд ва ташкилу гузарондани мусобиқаҳои байналмилалӣ дар дохили кишвар имкон медиҳад ки боз чеҳраҳои нав кашф гарданд. аз ҷониби дигар барои мураббиён як марҳилаи хубест то сатҳи касби дастпарварони худро бисанҷанд, чун таваҷҷӯҳ кардем муҳаббати кӯдакон ба ин ришта хеле зиёд аст. асоси муваффақият ма фақат дар заҳмату меҳнату талош аст. варзишгаре ки заҳмату меҳнату талош мекунад имрӯз ба чунин ҷойҳо мушарраф мегарданд. боиси ифтихоре ки ман дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок намуда сазовори ҷои аввал ва камарбанди қаҳрамонӣ гаштам. рақиби мо аз ҷумҳурии ӯзбекистон буд, рақиби бениҳоят пурқувват буд. ҳар як варзишгар мехоҳад ки ба чунин маҳоритҳо ноил бигардад ки айбани ҳо беҳтаринҳо ноил мегардад. мо ҳам бениҳоят заҳмату талош намудем ва ба чунин ҷойҳои муваффақият расидем. ман пеш аз хизмат рафтанам ба варзиш машғул будам ва боз ба мо хушнои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллӣ ба мо имкониятҳо медиҳанд ки дар ин мусобиқаҳо иштирок кунем ва сазовори ҷойҳои муайян бигардем. мо дар рақобати имрӯза кӯшиш кардем бо ҳарифи эронии худ муҳориба кардам ва сазовори ҷои сеюм гаштам. ман аз ҷои сеюм гирифтанам пушаймон нестам. дар оянда боз кӯшиш мекунам сазовори ҷои аввал бигардам. дар умум чорабинии мазкур барои намояндагони карате киёкушинкай дар тоҷикистон як такони бузург дар роҳи расидан ба натиҷаҳои баландтар ба ҳисоб рафта имкон медиҳад ки ҳарчи бештар ин риштаи варзиш дар ҷумҳурӣ оммавият пайдо кунад. ҳамакадон масъулин нафарони арзанда ва дорои касбияти баландро интихоб карда ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар мегарданд.